ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини рахштеҷӣ. Дӯстони азиз, дар имрӯза наварбошад 14 мошинҳои фурӯшӣ омода кардагем. пешкаш шумо мекунем бародарон. Мошинҳое ки шумо ҳам гуфтед дар ҳаминҷа ҳузур дорад бародарон. Навори моро та охираш тамошо кунед, ба видеонавори мо лайк гузорем бародаро ва дар комментария нависед ки ба шумо чӣ хеле мошинҳо дар кор. Мо дар видеои оянда пешкаштон мекунем бародаро. Агар шумо ҳамин хеле мошини фурӯшӣ доред ки хона, замин, квартира, дар имо ва дар ватсап мо роя кунед. Дӯстон, мо реклама мекунем, пешкаш харидорон мекунем. курси имрӯза бошад 1000 рублси баробар аст ба 152 сомони 74 дирҳам бародаро. видеонавори моро падилса кунем, бошад наворро сар мекунем. рафтем. Якум мошини фурӯши мо дӯстон аст. ваз 2199 соли барои 16000 май. судиш фурӯш бензини холия, объем моторш 1.6 литра, коробкаш механикай. ҳолати мошин беҳтар бародаро. соҳиб гуфтага мошин нахаду, ягон камбудӣ надорад. мошин нахаду, кадоми харидора алиша мешавад, бо арзон мешавад гуфтага. мошин дар душанбе қарор дорад. нархаш 8500 сомона бо курси имрӯза гирем 55000 рубл мешавад. марҳамат бародар, агар шумо харидор бошед, рақамошон дар рӯи экрани шумо, дигар маълумоти пурраша гирен. дӯстон, агар шумо хеле мошини фурӯш доред, дар имо ва дар ватсап мо рӯя кунед, мо пешкаши харидорон мекунем. мегзарем ба деюм мошини фурӯшӣ. ваз 2106 дӯстони азиз, соли барои 1978 судиш фурӯш газ бензин дорад, кор мекунад. объем моторш 1.6 литра, коробкаш механика бародаро. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин нав мотор кардагай, задни худ ҳамаш кор мекунад, скамейкои 07 задагай. мошин нав номероша нав қатъи техас мотор гирифтагиян. мошин як тарафи дараш кам тараф пӯшидагӣ дорад, ҳамқа камбуд дорад бародари азиз. агар шумо гирен хайхтон боалиш мекунен. нархаш 8000 сомона бо курси имрӯза гирем 52000 рубл мешавад. мошин дар душанбе қарор дорад, дар даврӯзаи ҳисор қариб шуда дӯстон, дар зарафшон. рақамошон дар рӯи экрани шумо, кадом метавонед харидор бошед, рафта бинед. мошина бо муомилаи хуб дорад, арзон мекунанд. марҳамат. мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ. Opel Caravan дӯстон, соли барои 1995 судиш фурӯш бензини холия. мошин тоқа бензин гадигаштагай, объем моторш 1.6 литра, коробкаш механика, сайстелиш беҳтарина, сайстели вагония дӯстон. уҷратош 4 моҳи дига дорад. мошин ягон камбуда задагӣ пӯшидагӣ надорад. мошин конкретна центра замокай. мошин дар душанбе қарор дорад. нархаш 27000 сомона бо курси имрӯза гирем 177000 рубл мешавад. кадоми харидори аниқай гуфтага мошина бинаи пеш бинен, бо саводои хуб дорад. рақамошон дар рӯи экрани шумо дӯстони азиз. агар шумо харидор бошед, занг занед, дигар маълумотша гирен. мо наворро давом медем бародаро. лайк мона ва обуна шуданро фаромӯш накунед. дӯстон, меҳнатоми барои шумо. раҳмат барои дастгириётон. мегзарем ба чорум мошини фурӯшӣ. Daewoo Tico дӯстон, соли барои 1997 судиш фурӯш бензини холия. объем моторш 1.3 литра, коробкаш механика, ҳолаташ беҳтарина бародаро. мошин нав краска кардагай, коробкаш 100%, балонош 80%, кондитсионер дорад, кор мекунад, ходовой ҳастай. мошин дар ҳисор қарор дорад. нархаш 13000 сомона бо курси имрӯза гирем 85000 рубл мешавад. кадоми харидори аниқай гуфтага бо савдо мешавад. рақамошон дар рӯи экран бародари азиз. агар шумо харидор бошед, занг занед, дигар маълумоти пурраша гирен. мо наворно давом медиҳем. мегзарем ба панҷум мошини фурӯшӣ. Lada Priora дӯстон, соли барои 16010 судиш фурӯш бензини холия. объем моторш 1.7 литра, коробкаш механика дӯстон, сайстениш беҳтарина, мошин нахаду. мошин яксола ҳуҷҷат кардагӣ тавра, кондитсионер дорад, кор мекунад, электропакет, гидравлик, губка кардагай дӯстон, музика, самбуфер ҳамаша дорад. мошин тоза ягон жуварид кардагӣ надорад. раднои краска ихчай, пробег 90000 бародаро. мошин бер аз худ дар шаҳри душанбе қарор дорад. нархаш 36500 сомона бо курси имрӯза гирем 240000 рубл мешавад. кадоми харидори аниқай гуфтага бо муомила мешавад. рақамошон дар рӯи экрани шумо. марҳамат дӯстон. мегзарем ба шашум мошини фурӯшӣ. шашум мошини фурӯши мо дӯстон аст. BMW X6 M соли барои 16010 судиш фурӯш дизелай. объем мотори 4.4 литра, коробкаш автомата, сайстениш беҳтарина. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. краскаи радноиш сиёҳа дӯстон, лакленка задаган, хайбо дигар маълумот ҷахтон мегирен. мошин ҳуҷҷат, балонош 100%, ходовой дорад, кагнадай бисёр ҷоша алиш кардагиян. мошин дар шаҳри хуҷанд қарор дорад. нархаш 220000 сомона. кадоми харидори аниқай гуфтага бо арзон мекунем, алишам мешавад. ягон мошини алиш дошта бошен, вариантонро пешниҳод кунем бародаро. рақамошон дар рӯи экрани шумо. марҳамат. мо наворро давом медиҳем. мегзарем ба ҳафтум мошини фурӯшӣ.
Opel Sedan дӯстон солаш 95 суди шӯриш газ бензин дорад кор мекунад. Авбио моториш 6 литра, коробкаш механика, состояниш беҳтарин. Дӯстон мошин задагӣ пушидагӣ надорад, мошин задни камера дорад, тонировка дорад, ходовой ҳасте, балонош қариб 80%. Дӯстон мошин дар ноҳияи Данғара қарор дорад. Нархаш 36000 сомона бо курси имза гирем 235000 рубл мешавад. Кадоми харидори аниқа гуфтага бо муомилаи хуб дорад, савдо мешавад. Агар шумо харидор бошед, рақамошон дар рӯи экрани шумо занг занед, дигар маълумотро гирем брадро. Ай шумо хоҳиш ки видеонаваримонро лайк монед ва обуна шавед. дастгирӣ кардана фаромӯш накунед. Меҳнатони барои шумо, раҳмат барои ҳаматон. мегзарем ба ҳаштум мошини фурӯшӣ. Daewoo Matiz дӯстон соли бароиш 1999 суди шӯриш бензини холия, объём моториш 1 литра, коробкаш механика, состояниш беҳтарин брадро. Matiz задагӣ пуштагӣ надорад, ходовой дорад. мошин дар Душанбе қарор дорад. нархаш 12000 сомона бо курси имза гирем 78000 рубл мешавад. мошин бо арзон ҳам мешавад, алиш ҳам мешавад брадорони азиз. агар шумо ягон мошини алишӣ дошта бошед, вариантро пешниҳод кунед. марҳамат. мегзарем ба наҳум мошини фурӯшӣ. наҳум мошини фурӯши мо дӯстон аст Opel Hatchback соли бароиш 1997, суди шӯриш бензини холия, объём моториш 1.6 эктк. дӯстон коробкаш механика, состояниш беҳтарин. мошин задагӣ пуштагӣ надорад дӯстони азиз, кондитсионер дорад, кор мекунад. мошина ҳуҷҷатош то 23 марта бардорон. мошин дар Душанбе қарор дорад. нархаш 33000 сомона бо курси имза гирем 217000 рубл мешавад. кадоми харидора бо арзон мекунем гуфтага рақамошон дар экрани шумо дӯстони азиз. агар шумо харидор бошед, занг занед, дигар маълумотро гирен. хоҳиш кардага ки кадоми харидор неста беҳуда занг назанам. марҳамат, шумо харидор бошед, занг занед. мегзарем ба даҳум мошини фурӯшӣ. Opel Vectra B дӯстони азиз, Opel Duty соли бароиш 1996, суди шӯриш бензин газ кор мекунад, объём моториш 1.6 литра, коробкаш механика дӯстон. состояни мошин беҳтарин, мошин нахаду кор мекунад. дигар маълумотро бо телефон гуфтага. мошин қарор дар шаҳри Вахдат, нархаш 23000 сомона бо курси имза гирем 151000 рубл мешавад. кадоми харидори аниқа гуфтага занг зана, бо хай дигар маълумотро хатон мегирем бардоро. марҳамат, мунавварро давом медиҳем. мегзарем ба 11 мошини фурӯшӣ. ВАЗ 2107 дӯстони азиз, соли бароиш 2005, суди шӯриш бензини холия, объём моториш 1.6 литра, коробкаш механика, состояни мошин беҳтарин дӯстони азиз. мошина ҳуҷҷатош пӯчидага, моториш инжектора, балонош 80%, задагӣ пӯчидагӣ надорад, мошин как надай. мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад. нархаш 20000 сомона бо курси имза гирем 131000 рубл мешавад. кадоми харидори аниқа гуфтага бо 20000 сомон бо арзон мекунем гуфтага. рақамошон дар рои экрани шумо дӯстони азиз. агар шумо харидор бошед, занг занед, дигар маълумоти пурраша ай соҳибшон гиред. марҳамат. мегзарем ба 12 мошини фурӯшӣ. Daewoo Nexi дӯстони азиз, соли бароиш 97, суди шӯриш газ бензин дорад, кор мекунад. объём моториш 1.6 литра, коробкаш механика брадорон, состояниш беҳтарин. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин задагӣ пуштагӣ надорад, ходовой дорад, балонош 80%. мошин қарор дорад дар ноҳияи Данғара дӯстон. нархаш 15000 сомона бо курси имза гирем 98000 рубл мешавад. мошин бо арзон карда мешавад, савдои хуб дорад. рақамошон дар рӯи экрани шумо. агар шумо харидор бошед, занг занед, дигар маълумоти пурраша гиред. марҳамат. мегзарем ба 13 мошини фурӯшӣ. ВАЗ Niva дӯстони азиз, соли бароиш 1978, суди шӯриш бензини холия, объём моториш 1.6 литра, коробкаш механика дӯстони азиз, состояниш беҳтарин. мошин задагӣ пӯчидагӣ надорад, дигар маълумотро бо телефон метиҳем гуфтага. мошин қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд, нархаш 25000 сомона бо курси имза гирем 164000 рубл мешавад. хай мумкин бо арзон накидагисан дӯстоне ки варианти алишӣ дорад, бо ягон Starex алиш мешавад. хай кадомтонам алишӣ дошта бошед, маслиҳат мекунем брадоро. рақамошон дар рои экрани шумо, занг занед, дигар маълумоти пурраша гиред. марҳамат. мегзарем ба 14 мошини фурӯшӣ. 14 мошини фурӯшӣ мо дӯстон аст Hyundai Starex соли бароиш 2001, суди шӯриш дизел, объём моториш 2 литра, коробка передач механика, состояни мошин беҳтарин брадоро. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад брадоро. дигар маълумоти пурраша бо телефон метиҳем гуфтага. қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нархаш 30000 сомона бо курси имза гирем 197000 рубл мешавад. кадоми харидори аниқа гуфтага, мошина арзон мекунем гуфтага, савдои хуб дорад, сум дар кора гуфтага.
марҳамат бародарон, агар шумо харидор бошед, рақамошон дар рӯи экрани шумо занг занед, дигар маълумоти пурраша гиред дӯстон. Ин буд 14та мошини фурӯш бародарон. Агар шумо ҳам хеле мошини фурӯш доред ки хона, замин, квартира, дар имо ва дар ватсап мо рӯй кунед бародарон, мо пешкаши харидорон мекунем. То видеои оянда худон габони ҳамаи шумо.